قلبي والهان عمقام الهرر السلطان تهنيت نسيت الأحزان يلي جواهي. ассалому алейкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансиҳат ҳастед. ҳамаи шуморо ба каналмон хушомадид мегӯям. имрӯз мехоҳам шуморо боз бо як канали бонуи тоҷики пурҳунар шинос кунам ки номи каналшон Сидра Золотая ромашка. ин апаҷонмон дар Россияҳанд, қатъи аҳли оилашон. биен ҳама каса канали апаҷона дастгирӣ кунем, бинен чӣ хел пухтупазҳои хушрӯ доранд. каналшона нав кушодагиан, ҳоли подписчикошон 200 там нашидааст, лекин ҳамаи пухтупазҳояшон дар сатҳи олияй. дӯстони азиз, обуна шавен, пушаймон намешавен. ҳамаи заҳматҳои ин апаҷон барои мо тамошобинон аст. дӯстони азиз, биен ҳама каса канали апаҷонро обуна мешем, дастгирӣ мекунем. дар ин моҳи бузург беҳад савоб мегирем. апаҷон ҳамаи пухтупазҳояшонро бо тамоми нозукиҳояш нишон додагианд. чӣ намуд пухтупазҳо дар кортон боша, аз канали апаҷон ёфта метонем. дӯстони азиз, хӯрокҳои бомаззат, салатҳои гуногун, тортҳои гуногун, булочкаҳо, ҳамаи чиҳошон дар сатҳи олияй. аз ҳамаи суратҳо маълумай ки чӣ хел ҳамаи пухтупазҳояшон дар сатҳи олияй. дӯстони азиз, аз ману шумо ҳеҷ чиз намерава, то ки дили апаҷон беҳад хурсанд мешавад ки мақсад канали мара дастгирӣ кардан. дастгирии шумо ин пешравии канали мо мебошад. дӯстони азиз, тамошобинои азиз, умедвор ҳастам ки ба шумо низ ин канали апаҷон писанд меояд. дӯстони азиз, чӣ намуд пухтупазҳоро гӯен дар ҳамин канали апаҷон дида метонен. биен ҳама каса дастгирӣ кунен апаҷона ки ақаллан 200-300 шаванд. аз кушодани канали худшон апаҷон роҳ афтода нашаванд. биен барои ҳамин канали апаҷона камтарак дастгирӣ кунем. дӯстони азиз, ин хеле канали пухтупаз барои мо бонувон ҳамамонда даркор аст. ҳоли айпеш иди рамазон омадаистай. барои дастархонаи идонаи худ ячи аз канали апаҷон меомӯзем. аз номи канали мо салом расонен ба канали апаҷон ва силкаи канали апаҷона чун ҳарвақта дар якум комментария закрепит карда мемонам. ина дӯстони азиз, паспорт ман гирифтам. ҳамаи ҷонкани ман барои ҳамин паспорт буд. ина паспортҳоро гирифтем. ина даиҷа бошад чанд нафарое мегуфтанд ки чӣ хел шумо ай фарзандотон ҷиддо мегарден. ҳамаи ҷонкани ман барои ҳамин фарзандома документҳошон буд. ина фарзандомам бо ҳамроҳи ман гирифтанд. ҳар сешон одами Россия шидам. насиб иншаллоҳ аку документҳоя роӣ мекунам, фарзандакон ба наздам мебиёянд. ҳамаи ҷонкании ман ба ҳамин фарзандакон буд. ина насиб кардагӣ боша одам кофта истем. агар касоне ки кони бодом раҳкиянд, ана кони бодомӣ ҳастанд, ягон шиносотон боша, як дастгирӣ кунем ки ҳамин документҳома роӣ кунам, барое ки одам наёфта истам. касоне ки ранги ман ҳаракати паспортгирӣ карда истанд, шумо да ҳамин хеле рӯзо насиб гардад. дӯстони азиз, барои ифтор хостам камтарак самбуса тайёр кунам. дӯстони азиз, ва шавҳарамда гуфтам имрӯз бегаи авқот намекунам, самбуса мекунам. ва шавҳарам гашта гуфтанд ки ман ба самбуса сер намекунам, барои ҳамин ана ягон шӯрбо кун, хай макарон шӯрбо куниам мехӯрам, беҳадиёт кардам. барои ҳамин бо макарон шӯрбоам кардам, самбуса кардам. бисёр одамо мегуфтанд ки диета накун, рӯза бигир. рости гап, ман дар рӯза 2 баробар фарбе мешам. намедонам аз чӣ сабаб боша. саҳари ягон чӣ намехӯрам, ҳамин 2 бокал ова мехӯрам. ният мекунам ягон чиз нахӯрда истам ки фарбе нашам гуфтам. барои хамириш ман чӣ истифода бурдам? як тамаска гирифтам, намак ва 3 дона тухм, 2 дона зардиша барои рӯш гирифта мондам.
ва мондагиша илова кардам ва камтарак майонез дохтам. Сметана ки надоштам, барои ҳамин майонез дохтам. як бор видеом да як духтара гуфта буданд ки апаи хоҳарам ана ба ҷои сметана як бор майонез будозен. ана гуфти авай хоҳарҷона апаҷона кардем ку мебинем маззаш чӣ хеле мебиёя. ҳамин дар бораи диета гуфтаниям ба фикрам ки ман синни аммаҳом рафтагиам, барое ки аммаҳои ман ҳамашонам хеле бузбалачаҳанд ва очам хароба, хоҳарам беҳад хароба. хоҳарам чанд қай бихӯра ки фарбеҳ намешава. ман ки овам бихӯрам фарбеҳ мешавам. намедонам ин чӣ хеле пародае ки La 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 la. طعم الدنيا اتغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان. أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحته طلت رمضان. رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود. رمضان ده حياتي، حلى أوقاتي، يا رب صلاتي تقبلها عطول. ما أحلى حجابي جمل أوقاتي، وزي صحباتي عايزين عطول. رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود. لا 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 لا. رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا ربي دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، النعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود. رمضان ده حياتي، حيا أوقاتي، يا رب صلاتي تقبلها عطول. ما أحلى حجابي جمل أوقاتي، زي صحباتي عايزين عطول. رمضان ده حياتي، رمضان ده شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود. رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة. لا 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 لا. даиҷа боша ина ҳамаи самбусаҳокора пухтам гирифтам. дӯстони азиз, беҳад хушрӯ омаданд, бошам фасон мулоимак. худам хидмат таъриф накунам, ҳеҷ ка таъриф намекуна. самбусаҳо ина тайёрай. вақти ифторам қариб омад. дӯстони азиз, гарма как истодаёлиям. ина даиҷа ма авқот вардоштам барои шавҳарма. ман 2 дона самбуса қатъиат шика мехӯрам. касоне ки хӯрдаистанд шумо дар иштиёи таом, модам ҳамчунин.
ва то наворҳои оянда аллоҳ нигаҳбони ҳар яки мову шумо бошад.